Салому алейкум, тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ. Инак омадем дар ҷои фурӯши лабоҳо. Ҳозир аз нарху навои лабо барои шумо маълумот медиҳем. Дӯстон, навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Лабо солаш 2008. Мошин вагон мебошад. Манин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истоде. Манин ҷои боркашониш. Шумо манин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. Дохили салон ду электро, коробкаш механик. Инҷа магнитофон дорад. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Пробег 419,000 километр. Мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? Нархи мошин 50,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 602 64 46 92 602 64 46. Лабо солаш 2008. Мошин вагон мебошад. Манин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед? Манин ҳолати балонош мана. Ин ҷои боркашониш дӯстони азиз. Ёдовар мешим мошин вагони. Дохили салон ду электро, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Пробегаш 244,000 километр. Мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? Ин нархаш чанд пул ако? Нархи мошин 50,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 791 96 96. Лабо солаш 2011. Мошин вагон мебошад. Манин намуди берунаш чӣ хеле ки дида истодед? Намуди берунаи мошин манин ҷои боркашониш мана. Балоношам бисёр дар ҳолати хуб. Манин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо гардида бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, инҷа радио дорад, магнитофон дорад. Пробег ҳай маълум не, аккумулятори ҷудо кида мондагӣ. Ин ҳолати салони мошин. ёдовар мешем ин мошин бо дархости зиёди бародаро ҳамин лабоҳое дархост кардам. Бо хоҳиши ҳамонҳо ба навор гирифта шуда истодааст. нархаш чанд пул? 53,000. Нархи мошин 53,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 771 31 87. Лабо солаш 2006. Мошин нов ба гаштагӣ. Манин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед? Манин ҷои боркашониш дӯстони азиз. Манин намуд аз қафои мошин. боз як бор барои шумо хотиррасон мекунам. Ин навор бисёр дӯстони мо, тамошобинони азизи мо дархост карданд ки ако нарху навои лаборо фаҳмида диҳед гуфта. Ҳозир мо то ҳадди имкон гирифта истодем нарху навои лаборо. ин дохили салон коробкаш механик, CD плеер дорад. Яъни ду электропакет. Пробегаш 261,000 километр. Яъни чӣ хеле ки дида истодед? ҳолати салони мошин. ҳолати салони мошин
این حجتاش تا که تخصماتش وقتا شدگی ها Почти شدگی 2 هفته بود. سنجشی تکنیکی با 2 هفته ماندگی بوده است. نرخش چند بود؟ 40,000 ارزون میشه. нархи мошин 40,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 705 42 71. лабо солаш 2010. мошин вагони мебошад, мошини қиссақӯз гусасия. яъне намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. мани намуд аз қафои мошин. мани ҷои боркашониш ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик ва инҷа магнитофон, радио FM дорад. пробегаш ҳам ҳозир мефаҳмем. пробегаш 190,000 километр пробег. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати салони мошин. навор писанди шумо бошад, обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. ин чанд пули мошин ако? 50. нархи мошин 50,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 774 67 60. мошин навбати мо Nissan солаш 98. ёдоварнишин ин ҷинсали мусофиркашон мебошад. мана ҳозир намуди берундаша дидитон чӣ хеле ки дида истодед. яъне ҳозир ҷои боркашон мана мусофиркашониш. ин салони пеш. ҳозир муфассалтар боз барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. яъне намуд аз қафои мошин. ин чӣ хеле ки дида истодед. яъне ҷои мусофиркашонӣ мана ҷои мусофиркашониш. ин салони пеш. 2 электропакет, сентр замок, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 344,000 километр пробег. яъне чӣ хеле ки дида истодед ҳолати салони мошин. мотор 1.6 сӯзишвори газ бензин. расходаш 10 та газкиди 110-120 километр ҳамин трасса мегардад. дохили шаҳр 100 километр ҳам мегардад. нархаш чанд гуфтасид ако? нархи мошин 20,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 918 48 85 98. танген грузовой солаш 2006 2006 мебошад солаш. ин намуди берунаш чӣ хеле ки дида истодед. мошин гаштагӣ қиссақӯз, мошини қиссақӯз, ноҳияи қиссақӯз ба гаштагӣ. ин намуди берунаш яъне ҷои боркашонишам яхе тахтаҳо ки ферма карда мондаги. яъне ҷои боркашониш чӣ хеле ки дида истодед. мана ин ҷои боркашониш мана ҳамаша қоидави кида яхе хушуда кида мондагӣ мана бисёр ҳолаташ хуб. яъне ҳолати балонои мошин. дохили салон коробкаш механик инҷа CD плеер дорад. пробегаш ҳозир мефаҳмем. пробегаш чанд ако? чӣ қадар гаштагӣ? 92,000 ме. пробегаш 92,000 километр буда. 92,000 километр пробег. ин мотораш чанд ако? мотораш ини худа. мотори ини худаш расход чӣ қадар? расход 100 сомон агар заправка кунам агар 220 километр мегардад. 100 сомон ба чӣ заправка мекунед? газ. 100 сомон газ. 10 та газ ки 100 та изофа мегашад расходаш. аре гуфташам нархаш чанд буд? нархаш 25,000 сосия. нархи мошин 25,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 629 01 10.